ҳамватанони азиз, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯзҳо дар қаламрави Федератсияи Россия кору зиндагӣ мекунед, иҷозат фармоед аз номи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия Сатторов Имомиддин Мирзоевич, аз номи кормандони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, намояндагиҳои расмии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав ва ҳамчунин шӯрои ҷамъиятии назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи шумоёнро бо фарорасии соли нави милодии 2016 табрику таҳният гӯем. орзуманди онем ки соли нав барои ҳар яки мо соли хуб, соли бобаракат, соли пурсаодату пирӯз бошад. хоҳони онем ки дар тамоми кураи замин, аз ҷумла дар Тоҷикистони азизи мо сулҳу салоҳ ва ободию оромӣ ҳамеша ҳукмрон бошад. тавре ки шумо огоҳ ҳастед, яке аз вазифаҳои асосии сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ин ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандони кишвар дар қаламрави ин мамлакат аст. бинобар ин бо истифода аз фурсат мо хостем ба чанд масъалаҳое ишора кунем ки ба назари мо ниҳоят муҳиманд. шумо медонед ки вақтҳои охир ҳодисаҳои боздошти шаҳрвандони ноболиғи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби пулиси Русия ба назар мерасад. ахиран рӯзи 28 декабри соли равон пулиси Москав як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамроҳи фарзанди 14-солаи ноболиғаш боздошта ӯро аз модар ҷудо карда буданд. дар натиҷаи фаъолияти чандрӯзаи сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон якҷоя бо намояндагии вазорати меҳнат ва муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, ҳамчунин бо дахолати бевоситаи ваколатдори ҳуқуқи кӯдак дар Россия оғои Павел Астахов, мо тавонистем ки шоми дирӯз ин кӯдакро аз пулис раҳо кунем ва ӯ ба назди модараш баргардад. аз рӯи нуқтаи назари пулиси Москав, сабаби боздошт ин муайян кардани сатҳи хешутавории байни шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ва фарзанди ноболиғ ӯ будааст. албатта ин қазия мавриди омӯзиши ҳамаҷонибаи тарафҳо қарор хоҳад гирифт ва ба он мо баҳои ҳуқуқӣ хоҳем дод. сафорати Тоҷикистон бо истифода аз фурсат ва дар ҳошияи таҷрибаи ҳамин ҳодиса ба шаҳрвандони худаш тавсия медиҳад ки ҳангоми сафар ба Федератсияи Россия, ҳангоми гашту гузор дар шаҳру ноҳияҳои ин мамлакат, агар ҳамроҳашон фарзандони ноболиғ бошанд, хуб мешуд дар баробари достони шиносномаи хориҷӣ шаҳодатномаи таваллуди фарзандро низ бо худ бигирад. зеро ки ин чиз имконият медиҳад ки сатҳи хешутаворӣ байни падару модар ва фарзандро осонтар гардонад. мо ба ҳайси намояндагии расмии ҷумҳурии Тоҷикистон набояд хабарҳоро аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ дарёфт кунем, балки мо бояд робитаи мустақиман бо шаҳрвандони худамонро дошта бошем. бинобар ин аз ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш мешавад ки дар ҳолати рух додани ин ё он ҳодиса ҳатман ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон мустақиман муроҷиат кунанд ва сафоратро дар ин робита ба ин ҳодиса дар ҷараён гузоранд. бинобар он ки соли 2015 ба поён мерасад ва бо истифода аз ҳамин фурсат ман мехостам барои ҳамкории судманд ва ҳамаҷониба ба ҳамаи расонаҳои хабарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, ба ҳамаи ташкилотҳои ҷамъиятӣ, созмонҳои ҷамъиятӣ ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мо ҳамкорӣ доштанд ва дар ҳалли қазияҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мо якҷоя фаъолият доштем, изҳори сипоси миннатдорӣ мекунам. бовари комил дорам ки дар соли 2016 низ ҳамкории расонаҳои хабарӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, умуман шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бо сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагии расмии кишвармон дар Федератсияи Россия вусъат хоҳад ёфт. соли наветон муборак, дӯстон ва ҳамватанони азизу гиромӣ.